Очаджони Чикаго шоу барарадной корнестай. Неки гарени хушруайрадной оз бенишон бутуни хушрубиораби. Обязательно Америка омаде Чикаго биед тамошо кунед радной нигоҳ крадной одамо шиштаги дамаш гирифтесан. Гарени бад хушруайрадной очаки ёрао бара. Кино радной намешини ресторанда буфората да тай ресторан таксине лодкаш дата дора мешини арусчат қати мейра радной вандайро ҳай ҳуй хонадори гап хавар нигоҳ крадной бла безабибат хушруай бо у параш радной слишком бад хушруай радной гарени бад Америка да кучаҳои Америкаро тамошо мекунем радной нигоҳ кун мардам движени да радной ирави чиқа хушруай радной гарени айне ин тарафш гарени хушруай оз бемабрам нишон бутун радной гарени бад ободай радной гарени бад киноай чайно нигоҳ нигоҳ кучиқа хушруай радной изданияро шинохтем радной изданияи пешравии Америкаи радной унаҳо боло дар сурати кияй радной кияй вай исмоил сомонӣ да монандаи калаш нигоҳ кун радной изданияи пешравӣ гап хабар ҳай ҳуй бахайне ирӯз ҳамаи кучаҳои Америкаро мегардем Чикагоро мегардем радной да иҷа ягон мошинист иҷа даромадан мумкин буд мумкин набуд ҳай кадом омадам радной инам зданияи пешравӣ айко яби радной короче иҷа таърих гап хабар ҳай ҳуяй радной моз бе тамошо мекунем Америка ираби чихе кино гайсакои ма бо наген ки Чикаго рафти нишона доди е бачаи гап хабар ави радной ираби швелер қати гап хабар кадагям нигоҳ кун радной чашао мара безаби бад хушруай радной гарени бад ободай радной ёқи падаро ҳама қапеш рафтаган неки метроҳошон радной ай соли 1700 чандай неки кайфалонаен радной да хона ховӣ ба пеши хона трас када метро мегзара охир неки паданалата хушрубӣ шади ираби очайди унашонра радной барои мошина дом сохтаган мошиношон дар этаж зиндагӣ мекунанд радной кайфайда кайф кадесам нигоҳ кун бачаё ча торгови центра бине чихе бақай имайли радной не дом аби радной хели дом дар дунё ман намедонам мумкин як чандта бошад медонӣ чанд этажай радной 100 этажай 100 этаж бовар накунед ҳисоб кунед и гарени доми знаменитияй дар Чикаго радной оз бе нишон метем на 100 этажай радной не 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 короче ҳисобиш ки худат радной 100 этажай 100 этажа домай дар ҳами Чикаго ҷои мошинмонӣ нест ягане болош мебуром радной на нигоҳ кун радной оз ини автобусҳо меҷиқанд мара ҷои автобус дар мошина мондам бла радной гарения не боронак кедабари май ҳамҷони май ҳамҷигари май кайфиш кад короче бачаё ча ай Чикаго буромадасам ай Чикаго буромаданда бо пул медодай нигоҳ кун меги ягон граница гузаштеси радной Америка да дуромаданда да Мексика инам хели граница ай радной неки иҷа граница не иҷа просто пулта мегиран метам далиш мерай рафтесем радной путешествие давом дорад индиаполиса ки ҷои ҳамҷа рафтесем як штати дига короче 3 соат раҳай 200 майлай
даже зиотар. Километр қади, короче, 300 километр аст. Гайсакои ман, шумо дар шавшидан, родной, ман наобрумадам, гап хабар мекунам ирӯз, родной. Бачаҳо ча? Я бачаакай Абубакрҷон ай Калхозобод, фаҳмидӣ, родной? Шеринарай, Аллоҳ умршад дароз кунад. Бачаҳо ча, инами чизе ки мо дорем ку чишм, қош, миҷа, ҳама чи шукронаи Аллоҳ кунем. Абубакрҷон ай ку, родной, чишм надора, родной. Фаҳмидӣ, чишмоша кашида гирифтагиам дар кӯдакиша оператсия кардам. Мақсад аввал як душа гирифтам, ба ҳар душа гирифтам. Чишм надора, мақсад намебина ягон чира. Кӯдакча буд, майда буд, родной, гирифта будам. Салом алайкум акай шаҳром. Состонҷӣ идои гузашта қатъи барои кепкориро кардагит ҳазор раҳмат. Дар киҷой бошӣ, сиҳату саломату тандуруст бошӣ.